ассалому алайкум бародарон ва хоҳарон. Аллоҳ хайри дунё ва охирата дар ивази кӯмакҳое ки шумо ба ниёзмандон мекунед насиб гардонад. алҳамдулиллаҳ, маблағи лозимае ки барои ин хоҳарча лозим буд ҷамъоварӣ шуд ва аз бор баста шуд. аллоҳ субҳанаҳу ва таоло баракатон диҳад. касое ки кӯмаки молӣ карданд, пулӣ карданд ва касое ки репост карданд, дуо карданд ва ба дигарон равон карданд ва комментариҳои хуб навистанд, аллоҳ баракатон диҳад. алҳамдулиллаҳ. ва дуоро дар ҳаққи хоҳарча фаромӯш накунед ки хоҳарча эҳтиёҷ ба дуорам дорад ки сиҳату саломат аз клиник аз балнеса бирояд. боқӣ дар амони аллоҳ. аллоҳ баракатон диҳад. ҷазакумуллоҳ хайран. наворе ки модар тайёр кардааст мебинем ва дар ҳаққиш дуоро фаромӯш намекунем. ассалому алайкум ба ҳамаи шумо. ман аз шумо миннатдорам ки моро инқадр дастгирӣ кардед. ман худованд иншоаллоҳ умед дорам ки шифо меёбам. ассалому алайкум бародаро, апаҳо, хоҳарои азиз. чанд рӯз пештар барои тавобати духтарчаи ман збор кушодагӣ буданд ҳамин бародаро. аллакай дар картаи мо пули тавобати ҳамин духтарчаам ҷамъ шудагиай ҳамагӣ 505478 рубл ҷамъ шудагиай. ба ҳамаатон ҳазор раҳмати калон. мо аз шумо миннатдорем. худованд аз шумо розӣ бошад. ҳама вақт мо дар ҳаққи шумо дуогӯ ҳастем. иншоалло бо дастгирии шумо аз худованд умед дорем ки духтарчаам шифо меёбад.